Алейкум. Ассалому алайкум. Бачакои Тоҷикон шоу да инам, бачакои репи тоҷикӣ, короче. Саломат боша. Ин ҳама ҳастан, ин ҳама каса. Ина каса. Ина бо худум. Салом алейкум. Тоҷикон шоу, ина иҷа бачако, ина акай Абада, ина Ига, ина иҷа Ҷавлон, Шурик, ина братчика. Ма. Ина худум. Бо ина акай профессор М, акай Шаҳриёр, ина иҷа бо аком. Ҳама касаи Тоҷикистон, шумо да салом аз студияи King Records. Бошем, братчико, Тоҷикон шоу. Бо як бор дига бошем, бошем, бошем. Абада, сир бугӯ. Сир.